баргузори фестивалҳои футбол миёни кӯдакону наврасон дар қаламрави ҷумҳурӣ ба ҳукми анъана даромадааст. Ин навбат дар академияи Ювентуси шаҳри Душанбе таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ фестивали футбол барои кӯдакон баргузор шуд. Дар фестивали мазкур кӯдакони аз 6 то 12 сола ширкат варзиданд. дар оғози чорабинӣ бачаҳо боробарии мураббӣ таҳти мусиқии форам амалҳои гуногуни саргармкунандаро иҷро намуданд. дар ин фестивали мазкур зиёда аз 200 нафар хонандагони мактаби интернатҳо ва инчунин мактабҳои варзишӣ ширкат варзиданд. боварӣ комил дорем ки бо чунин баргузории чунин фестивалҳо мо метавонем бештари ҷавононро, кӯдакон ва наврасонро ба футбол ҷалб намоем ва инчунин футболро миёни кӯдакон ва наврасон оммавӣ гардонем. албатта ин ташаббусе ки аз ҷониби роҳбари конфедератсияи футболи осиё муҳтарам рустам эмомалӣ ва ҳамчунин президенти федератсияи футболи тоҷикистон мебошанд, барои пешрафти футболи кӯдакон ва наврасон ва инчунин ҷалби бештари кӯдаконро ба футбол яъне як замима мегузорад. фестивали футбол дар шакли бозиҳои шавқовар сурат гирифт. дар майдон иштирокчиён ба гурӯҳҳо ҷудо гардида машқҳои гуногунро иҷро карданд. бачаҳо дар эстафетаю бозиҳо фаъолона ширкат варзиданд. фестивали Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз бори аввал аст дар кишварҳои Осиёи марказӣ баргузор мешавад. ҳадафи баргузории ин тадбири варзишӣ ин пеш аз ҳама тарғиби варзиши рақами 1 сайёра миёни кӯдакони минтақа ба ҳисоб меравад. من عبیدالله و انیسه ما خیلی خوشحالیم که در این فستیوال اشتراک کردیم و ما با دوگانه‌های نومان هم شناس شدیم و می‌خواهیم که در دیگر فستیوال‌های هم برآمد شرکت کنیم و صاحب جای‌های اول رو گردیم. من عبدالله مسعود هستم. من 4 سال فوتبال مشق کرده ایستادم. در این فستیوال من جورای نو یافتم و جورای نو کتی من بازی کردیم و خورسندی کردیم. نام من رفشان جانزاده مهدی. من در نمی اکادمی یوونتوس مشق میکنم 4 سال. امروز ما فستیوال بودیم. ما یکم جشنیم. фестивал ба бачаҳо ҳиссиёти фаромӯшнашаванда бахшид. дар фарҷом аз ҷониби дастандаркорон ба ҳама иштирокчиён сару либосҳои варзишӣ ва тӯбҳои хотиравӣ супурда шуд.